Салом духтаро, созаи назаин саломатио хуб айна боз ҳам оригинал якм сорт итальянкара ма шумо нишон медиҳам. Нархҳои беҳтарин кати нигоҳ кунед. То охири видеоро тамошо кунед. Гулои евростилшам ҳастай бе санг фасон нархш бошад. Як либос 100 сомонай, доставка аз ду либос болояй духтаро. Агар як либос бигирен 120 сомонай, леки ду либос бигирен 100 сомони ҳисоб мешава. Марама духтаро гулошта гап нест. Итальянкои оригинали якм сортай ина бо худтон мебарам бинен. Болош хеле атласни конам хеле пахтаги беҳад фасон. Мана марамат каседа дар кора интихоб кунен. Дарава как бурдаш мода доставка кран. Галора деста на духтаро ишаишта фасон. Хам Мариам Глакош ҳастай, хам гулои евростил ҳастай, анаи питон ҳастай. Ози медонен ку тигру питона ҳама гирифтестай. Мараман ина питонои фасон расветкои хушру дар итальянкои якм сорт бовар кунен. И тамоман фарқ кунандай бурдан роҳати ира шумо духтаро биненда я бурак шушта мепушен ҳеҷ чи намешава. 100 сомон як либосш, доставка аз ду либос боло. Бори дигар такрор шава. Мана марама духтаро иноям ҳами итальянкои якм сорт айчи хеле гуфтестам ку духтарако бараняк бура как шумо материалша ҳам хе қапида бинен мефаҳмен чи хеле материалай. Хулоса 100 сомон. Мана ишаишта хушру киртадам аз ҷои бод мебиёй. Бад чи салқиная ҳам итальянка. Мана салқина ки хушру. Мана беҳтарин вариант серишам фасонай диден. Ё двойкачадам хушру меброя. Платья дам, киртаи тоҷики дам. Плюс чизе ки дузонен аз ҷои ботай. Мана инаи вайша диден. Инаи сафед мепурсан. Талхабаргам хушру буданаму саус. Инаи сафедшам хушрувай. Хулас ҳамаш хадавой, ҳамаш гулои фасон духтаро. Баданаи гуло ҳаст. Ай будорем ки ҳами ду либос мондай чум духтаро. Намедон духтаро расчетатуна бигирен. Ҳами ду либосакш мондагиай. Баданаи гулам гули фасоне ҳастай ки ай пешози шумо бинен. И медонен чанд ранг дора. Марҳамат кадомеша мегирен. Инами набора тамошо кунен. Дарава как скриншот кунен партоен ку доставкатон мекунан. Мана нигоҳ кунен. Инамино ҳамаш итальянкои якм сорт. Итальянкои хушру. Ира аллакай 2 сол шида, 3 сол шид. Доставка мекунем медонан ҳама. Ё ай пек да роҳатам бовар кунен духтарако. Ина чанд касое ки аямиё гирифтаган ҳазор раҳмат мегам барои хушрувай качестваш. Мана гули компютер будай и диден духтаро. Баданаи баёша диден чихе хушруча ира ангора бинен охи чихе фасонакай духтарако. Марҳамат. Инаи гула и тамом шудаги буд. Ина марамад як рулончаш мондай буромадай дуруи склад. Мана ини оранжевиам, ини зардакам, хулас фиолетовишам ҳамаш гули фасон интихоб кунен бурдаш мода доставка мекунанд.